Салом алейкум, мардум. Салом алейкум, мухлисони Барселона ва подписчикони Барса ТЖ. Боз ман инро поделиться кунам. Суҳбата мегзарем. Мардум, салом алейкум. Умедворам ки ҳама каса хубено, созен. Саломатитон хубай, кору боротон созай. Чӣ гап, чӣ хабар? Хабарот дар бораи ҳайати асосии Барселона бар зидди Бавария или ҳайати асосии Бавария бар зидди Барселона? Хабарот бисёранд. Пеш аз бозӣ 1 соати дигар мондагӣ, ба фикрам ҳама дар ҳаяҷонанд. Шиштагӣ ҳама бозӣ тамошо мекунанд. Ранге ки амихе боша, не? Чӣ гуфтан ин бародаро? Барқас ҳамин либоса пӯшидам ки 8 да ёдтон бизана. 8 да ёдтон бизана. Не ки ай ростӣ барои чӣ пӯшидам? Барои ки ҳамин бадбахтӣ ҳамин либосама барам. Барои ки кай ки ҳамин футболкаро дар гардероби худам мебинам, реально 8 да ёдам мезанад. Барои ки единственни хотироте ки дар ҳамун сезон мондаги ҳамин форма 8 Бавария. Барои ҳамин имрӯз пӯшидам, ба ҳамин форма дастгирӣ мекунам ва умедворам ки Барселона ғолиб мебарояд. Умедворам ва медонам ки Барселона ғолиб мебарояд. Шумо чӣ хеле бародаро? Саломатион хуб, кору боро соз? Салом алейкум. Чокади радной ҳама соз хуб, саломатӣ маро алик бигӣ. Салом алейкум. Махсудов Мизроб. Салом алейкум ҳама каса. Салом алейкум. Дар бораи ҳаят камакак суҳбат кунем. Дар бораи ҳаят чӣ гуфтем бародаро? Бисёриё ба фикрам Фермин Лопеса интизор набуданд. Не ки Фермин Лопеса интизор набуданд, Олморо интизор буданд. Лекин ман боварӣ надоштам ки Олмо вообще дар ҳаяти захиравӣ мешавад. Барои ки пеш аз бозии Бавария 1 рӯз пеш хабарҳо баромаданд ки типа оилаи Олмо ай хатари ҷароҳат бардоштани дуюмбораи Дани Олмо ҳарос доранд. Барои ҳамин бозӣ бо Баварияро пропускат мекунанд. Не ки чӣ хеле дидестем дар ҳаяти захиравии шиштагии Олмо ва аз аввали дақиқаҳо надароварданша. Барои ки чанд моҳ мешавад, қариби 1 моҳ зиёд мешавад ки Олмо бозӣ накардестай. Фермин Лопес боша дар бозии гузашта бар зидди Севилия бозӣ карда буд ва ин беҳтарин вариант аст, чем Ансу Фати. Барои ки Ансу Фатиро дидем бар зидди Севилия чӣ хеле бозӣ кард. Чанд бор тӯпа ай даст дод, моментам надошт. Барои ки моментам одаме дар момент саздават мешавад ки кушода мешавад. Ҳамин хел нест? Чӣ гуфтанем ба? Касадо беҳтарин бозира уже аввали сезон, уже баъде ки Бернал шикаст, Касадоро даровардестем ва Касадо беҳтарин бозира нишон додистае. Версияи дуюми Гави бигирам хато намекунем. Фермин Лопесам ҳамон хел. Просто камакак чизошон, характерошон фарқ дорад. Ямал, Рафиня ва Лёва. Рафиняро дар тарафи чапи майдон якчанд бор дида будем, уже аввали сезон дидестем. Қати Балде хуб ҳамдигар фаҳмӣ дорад ва умедворем ки ин дафъа бар зидди Бавария хуб мешавад. Барои ки Рафиня единственни бозингари Барселона ҳастае ки дар ҳамаи тараф бозӣ карда метавонад. Ҳам дар атакуиши ползашиник, ҳам дар леви нападаиши, ҳам дар прави нападаиши бозӣ карда метавонад, ҳам дар ползаштанам ониша бозӣ мекунад. Барои ки дар вақте ки дар Лиц буд, дар ползаштанам бозӣ мекард. Лекин кушодашавиш хубай, кушодашавиш прессингаш хубтарай, чем Ансу Фатиро дурорана, Фермин Лопеса дар захира монана, баъд Рафина дар атакуиши ползашиник бозӣ кунад. Хубтараш ҳамин хел Фермин Лопес беста, барои ки Фермин Лопесам хубтарай. Прессингашо, ударошо ва биниши майдон. Состави хуб мондае. Де Йонг дар ползашта ки охи Гави, Олмо, Де Йонг ин 3 нафаре ҳастанд ки баъди травма баргаштагианд. Барои ҳамин чӣ гуфта метавонем бародар? Дар аввали дақиқаҳо даровардан ин уже рискае бародаро, фаҳмидӣ? Барои ҳамин хубтараш ҳамин Фермин Лопес беста созтарад. Баъд буд Торе буд, Пауло Торе буд, не ки чӣ бигӯм, уровени Пауло Торе қати Фермин созай. Ман намегӯм, лекин ба Фермин бисёртар боварӣ дорад.
Ханси Флик чӣ хеле ки Пауло Тори дар бозӣ бо Севилья дрома дубл карда, неке чӣ хеле ҳам боша набоша Фермин хача дар чемпионати Олимпиада хубтар нишон дод ва барои ҳамин боварнокиш бисёр аст. Дар бораи нападаиш ҳам дута дорем, Фати дориму Виктор дорем. Тамом. Чӣ хеле ки дар бораи Пеня гуфта будем бародаро, Ханси Флик уже чандин маротиба уже дар пресс-конференсияҳо худаш қоил мешавад, худаш мега ки ман ба Пеня боварӣ дорам ҳам дар Лигаи Чемпионҳо, ҳам дар Ла Лига. Барои ҳамин шестни хуб гуфти гапо шестни хуб тамрин мекунанд, не ки ман ба Пеня боварӣ дорам. Хайр мебинем ку ба Пеняро дар Эл Класико мебинем бародар, дар Бавария не дар Эл Класико, барое ки чӣ хеле ки хабарам баромад Куртуам ҷароҳат бардошт ва Лунин чӣ хеле ки мо медонем Лунин чанд маротиба ай Пеня зуртар аст. И факт аст, ба факт уже розӣ шудан дар Корея бародаро. Барои ҳамин хайр мебинем. Чӣ гуфтане будем бародаро? Хайр Балде, Иниго Мартинес ҳамун заштҳои будагии Кунде. Дар бораи ён гап назанем, мешавад ки ё хучона уже аввали сезон нишон додистан. Нашуд нархи Ямал 150, ай Винисиус 200 кадому арзанда уже нархи ки арзанда? Нархи Винисиус арзанда. Винисиус уже чанд маоси мешавад ки сатҳи хуча нишон додиста. Ямала уже резка 150. Дар синни соли Ямал ягон бозингар 150 миллион нарх дошта нест. Барои ҳамин и уже худаш фахрай гуфти гапо. Шестни чӣ ва бозӣ намекунад? Барое ки инака Пеня аст ва шестни уже чанд моҳ шуда ки бозӣ намекард. Барои ҳамин сабаб. Акай Муҳаммад маем беном мара ай чорни биги. Ай кадом чорни чӣ гуфтесте бародар? Дарши мерем бародаро. Чота саволо ҳам надорена? Гапзаниҳо бисёр аст. Бародар Матин Балички Ашади Барселона 200 рубл роӣ кард барои дастгирӣ. Ҳазор раҳмат. Салому алейкум ба ҳаводорони Барселона. Гайру бародар ба пеш, Барса тоҷ ба пеш. Ҳазор раҳмат барои дастгирит бародар. Савол медошти хубтар буд. Чени Педри дар Ла Лига центр да кашида наметавонад, бояд дига Модрич. Номи моно ака. Салому алейкум. Олмо қатигави Деён бозӣ мекунад имрӯз. Ну вобаста бозӣ чӣ хел мегзара бародаро. Ман боварӣ дорам ки Деёнга намедонам, леки боварӣ дорам ки гавира медорам. Ну Олморам ба фикрам медорам 15 дақиқаи охир дада. А так ҳозир намедонам. 15 дақиқаи охирда Олморо мо метавонем ки бинем. Аз камераро камтар соз кунам. Бод камака ҷимида буд. Метавонем бинем. Деёнга ма боварӣ надорам бинем. Ну смотря бозӣ меравад да, чӣ хеле гуфтестем ки чӣ хел мегзара бозӣ. Барои ҳамин салому алейкум брат. Салому алейкум бародаро. Ҳама каса бародарое ки ҳастанд намедонанд ки телеграм канали Барса чӣ дорем ва баъди дар вақти бозӣ ҳам уже дар телеграм канал мо гап мезанем, чахчах мекунем. Будроен дар лубои видеои мо ссилкаи телеграм канал аста. Обуна шавем ва дар уҷа чахчаха давом мекунем. Бо дигар мухлисони Барселона. Акай мо шоти бозиро мегуфтем, ма иҷа менависам. Хайна шоти бозиро биги бародар. Шоти бозӣ 3-1 ба фоидаи Барселона. Не ки фақат шотои ма чапана мешавад. 3-1 бо ба фоидаи Бавария наша. Не ки дар ин мавсим уже дар Барселона боваритар бисёр аст. У мавсим боварӣ бисёр буд. Честное слово, хави справляться мекард ай кору борушу. Хай чӣ хеле футбол Лига Чемпион, корти сурхи Араухо, бозӣ пеш ай корти сурх гирифтани Араухо уже мо гол зада будем. Беҳтарин бозӣ рафтиста буд. Хай корти сурх 10 нафара бозӣ карда наметавонад Барселона, фаҳмидестен? 10 нафара ягон вақт бозӣ карда наметавонад. И даста и стили несте ки 10 нафара бозӣ карда бутонанд. Барои ҳамин агар ягон чиз нашавад 3-1 боварӣ дорам ки Барселона ғолиб мебарад. Барое ки Бавария формаи пештараш дар нестад. Чи агар дар Бундеслига агар ба ҳисобҳои калонам бирида боша, не ки ман бозиши қатъи Байер тамошо карда будам, нест. Ба у формае ки пештаро буд, у Бавария нест. Гуфти гапу Бавария Ханси Флик.
бародарои ки нав буромадиянд, бародарои ки нав дуромадиянд мегӯянд чӣ ба формаи нав напӯшӣ. Як борга хотиррасон мекунем ки ин ҳамун единственни формае ҳастае ки ман бадш мебинам. Ҳамине барое ки ба ҳамин форма хотираҳо ҳастае ки Барселона ба ҳамин форма 8-2 мағлуб шудагиай. Барои ҳамин ин рӯзам гӯемам агар нагла барқасдона ин формаро пӯшидам ки мумкин дар назари як хеле одам 8-2 метова, ман пӯшидам ки бо ба ҳамин форма проклятияш барава гуфти гапо. Хай мебинем ки проклятияш мерава ё ки як борга бо 8-2 бой метем. нисбати Флик каме маълумот медодӣ. Флик чӣ гуфтан ин бародар? Флик аз уҳдаи кораш биромадистай. Хай ҳози аввали сезона ҳечи гуфта наметавонам ва саперникҳои сахт дар пешам, масалан яташ имрӯз ва ята дигаш рӯзи шанбе ба монанди Реал ки Дина Боруссия Дормундро тит пора кард. ҳозираш аз уҳдаи кор баромадистай Флик. Оянда чӣ мешава? Не ки чӣ хеле дидем ки ҷароҳатҳо будан, аз уҳдаи кор баромад ва дигару будан. Ну чӣ гум, нормале рафтесте ҳозирашта. Ай хавирам ҳамихи саршида буд. Ёзи Барселона як клубе ҳастае ки баъд уже баъд сар мешава, уже проблемаҳо сар мешава. Вақте ки проблемаҳо сар шид, уже натиҷаҳоам безе пешҷам мегирад. бозӣ дар мо соати 3 сар мешава. Мо умедворем ки ғолиб мешаванд. Моро умедворем. Боруссия Дормунд хати Реал Мадрид чанд шид ҳисоби бозӣ? 5-2. Ака дар канали Барса ҷи видео намекунед дига. Охи ростӣ шабгун бародаро, барои чӣ видео намекунед? Барои ки дастгирӣ камай. ҳаққа бугем да, факта гап занем. Дастгирӣ камай дар канали Барса ҷи. Мумкин ҳама оповещенияро гирён кардагӣ нестай, ё ки мумкин агар хотиррасон то мекунем ки бори чиз мо канали Барса ҷи дигар доштем, ӯро YouTube полностью удалит кард. Ҳамиди ба мо гуфтем ки аз хабарои Барселона қафо намонем. Ин канала мо гирифтем, харидем. Барои мо мумкин канал подписчикош хоб боша, ё ки уже подписчикош гуфти гапо неактив ниянд, барои ҳамин мумкин просмотрҳо ғалдагӣ боша. ҳар чӣ шуданаш мумкин. Асаби асосиш ки ҳозир видео намекунам сабабаш ҳамине ки дастгирӣ камай, реально дастгирӣ камай. барое ки агар дигар клубҳоро бинем, агар ҳам чӣ забони русӣ боша, чӣ англисӣ боша, чӣ дигар узбекӣ, командое ки YouTube канал дорам дастгирӣ мекунам. Аммо Барсатиҷиро ки якум ман дар Тоҷикистон кушода будам, Барсатиҷи не то што барои ягон чиз дигар, барое ки ман худам мухлиси Барселона ва мехостам ки бо дигар мухлисони Барселона ҳамсуҳбат шавам ва проблемаҳои Барселонаро чене медонистагии худам ба дигарон фаҳмонам. ва дигаронам ки фикри ақидаҳошонро дар комментария пешниҳод мекунанд, фикри ақидаҳои ӯрам гирифта дар видео истифода мебарем бародаро. барои ҳамин то дастгирӣ соз нашав, барои ҳамин дар Telegram мегардем. Агар ман полностью видеоро бас мекардам ё корборо ай Барсатиҷи бас мекардам, дар Telegram полностью қатш мекардам. барои дастгирӣ кунем бародаро, подписатсия кунем. Ака як каси ё ду каси одам дабаид кун дар эфири чақчақ қызиқ мешавад. охи одамо дабаид намешаванд дар иҷа. ӯра стрим дар коре ки дигарон тайёр шуда бошанд. Дигарон тайёр нестан, ба телефон ё намешаванд. бародаро прямой эфири Барселона ва Бавария Айвармач скачат кунед, бениҳоят зурад. Ман уже миллион бор гуфта истам ки ссилкаро ҳама шарои кардам ки Вармач будроин тамошо кунед. Вармач скачат кунед, тамошо кунед. Сарфарона мераванд, чӣ хеле ҳастанд ин бародаро. ин бародаро сарфарона мераванд ки чӣ хеле ҳастанд. Эл Класико бозиш ба фоидаи кӣ мешида бошад? Эл Класикоро ай бозӣ ба Бавария чиз дорад, вобастагӣ дорад. Бозӣ ба Бавария чӣ хел мегузарад? Агар дар бозӣ ба Бавария мағлуб бишем, мумкин Барселона роҳафтода бишавад, не ки бар зидди ки Реал Мадрид хубтар бозӣ кунад, барое ки мухлисоро шод гардонданда. Агар Реала бубурӣ, бозӣ Бавария аёд мебуроям. ин ҳамин хеле. Агар бозӣ Бавария бубурем, ҳозир Реалам буридагӣ, Эл Класико па кайфу мегузарада. Не ки всё-таки Барселона пешай дар ҷадвали мусобиқаи Ла Лига, Реал
کوشش میکنه که بارسلونا را مغلوب سازد. خیلی میبینیم بازی در مهمانی میگذره برای من مشکل تره برادرها. وای از گوگل скачать میکنی любое время футбол رو تماشا میکنم. ما مخلصای اشدی بارسلونا ما любое время хотим шавака запомнить که 4-0 میشه. запомнить. насчет Шестни чӣ маълумотатон бародар? Шестни уже карьераша буд кард ва аз сабаби ки Тер Штеген ҷароҳат бардошт ва Шестни чандин маротиба вақте ки дарвозабонам буд дар футбол қарор дошт мегуфт ки единственно мехоҳад ки дар ҳамаи Камп Nou бозӣ кунад ва аз сабаби ки Тер Штеген травма гирифт ва Барселона дар кофтукои дарвозабон буд, Тер Штеген ба фикрам через Левандовски баромадагӣ хича пешниҳод кардагия ва варианти беҳтар да барое ки як дарвозабони дигарро харидан маблағи калон сарф кардан ин вариант нест. ака бозиро барандагӣ мекунӣ? Не, ман бозиро мешинам окора мемонам тамошо мекунам чӣ гапе шид чӣ моментое шид баъд дар телеграм канал усша баъд маслиҳат мекунем дар телеграм канал барои ҳам кадоме ки дар телеграм канал неста будорем дар телеграм канали Барса ТЖ обуна шавем. разбор дар ҳамаи ҷо. единственный клубе ки бисёр шоҳ мебинанд мардакбурӣ ҳамин Барселона. любой коре бикунанд Барселона ҳамон кор. боям битан Барселонаро мекунанд, набиравам Барселонаро мекунанд. бародар Аноним ака дар бораи ҳайати асосӣ чӣ гуфтанӣ? дар бораи ҳайати асосӣ уже ма аввали видео дар 15 минут гап задам бародар. уже всё. ака окро дар телевизор чӣ хел установка мекунем? плеймаркети телевизор медори око мезанӣ мебури. око фақат дар Тоҷикистон меқапа бародаро буданем ки дар Тоҷикистон меқапа. око фақат дар Қазоқистону дар Россия меқапа. тамом. ака варианти холам дар Барса чӣ хеле ба фикр меша? Ну, смотря Левандовски мегӯянд ки соли дига мемона. агар соли дига мемона ба фикрам намехаранд ҳамлагар, барое ки якумшка план нест. мумкин 2026 да ният дошта бошад, барое ки Лапорта нияташ дар 2026. инаи Сунатуллоҷон мега ки либоса дидам 8 ба ёдам зад. ман барқасам ин либоса пӯшидам ки шуморо 8 ба ёд бизана, ин бозиро тамошо кунем, мухлисӣ кунем ки ҳамин либоса проклятияша снимат кунем бародаро. фаҳмида? ин проклятияи 8 снимат мекунем. ман гуфтам ки дар ҳамон аввали видеоам гуфтам ки ҳамин либоса ма дар ҳози вақти гардироби футболко рафтам, гуфтам футболкаи Барселона ягонча хиш кунам, бе гуфтам ҳамира пӯшам ки фақат ҳамира мебинам 8 фақат дар ёдам мезанам. ҳамира дидам гуфтам бе пӯшам аз мухлисам ҳамин гапа мегӯянд ки 8 дар ёд мезанам. футболкаи бадмедидагим ҳамин мардак бурида. единственный дастизон ҳамон 8 ба ёд меомадагия. ака дар бораи гави иқа гап зан баъди травма ҳамун бозӣ пешниҳаш мешавад ё ки не? бале, ин бозингароне ки ба монанди гави характердор баъди травма любой хел бармегарданд. фаҳмиди? хеле ҳолатҳо бисёр шидагия дар футбол. Зидан шидагия, ана Ширер шидагия ай Ньюкасл. бозингароне ки характер доранд баъди травма ба ҳолати пешниҳаш не боз зудтар баргаштагианд. барои ҳамин ман боварии комил дорам 200% ки гави беҳтар бармегарда, барое ки патсан характер дорад. одаме ки характер дошта боша любой намуд бозиша бо пеш бурда метавонад. ранги фатӣ неста ки бишкананд шаво уже всё дилмонда биша. состав аниқ шид? о состав аниқай. состава бировардагӣ мондагиам ку ё ки не? ай состава набировардам. бача бо ман состава мондам, переход накардам. ҳозир состав пайдо мешавад бародаро. ака имшаб дар як хона 1-5 мухлиси Реал медони Барса мебара, неки ака ку 4-0 мешавад. Гави ҳаст, Педри ҳаст, Рафиня ҳаст, проблема нест. як проблема гуфти гапо. проблема ҳаст, дар любой ҳолат проблема мешавад. дар онбайни бозӣ ҳар чӣ шуданаш мумкин е. акаҷон мо ҳамеша қатъиен Барса.
Чия Барселона командаи бадбахтае? Чива бадбахтае? Просто вақте ки президенти оқипадар, вақте ки президенти оқипадар ин қадар қаздор мекунад клуба, клубе ки пешрафтае, оли бо нашикастае, оли дигар клубҳое буданд мерехтанд. Клубе ки оли нашикастае, бо дар ҳамин қарзиш чемпион шид, дар ҳамин қарзиш проблема бо футболбозо омадан Барселона ҳамчун агенти озод пешрафт истае. қарз игро харида наметавонад. Игрокор агар вақти пештараш мебуд домонад Каутиньоро харида метавонист, Дембелеро харида метавонист, иша харида метавонист, уша харида метавонист. Агар дилхо тренера меомад ё ки ҳамин тренер хавиам дилхо футболбозша харида метавонист дар ҳар як мавқеъ, мумкин Барселона дар дигар ҳолат буд. Аз сабе ки мо уже бо пиронсолон бозӣ мекардем, бо дигар нав состав мо ҷавон шид. Ҷавон ба кадом сабаб шид? Ҳамин сабаби қарз охи. Аз сабаби қарз мо зарурат пайдо кардем ки ба Ла-Масия брем, ай Ла-Масия игрок бигирем. Фаҳмидӣ? Ака Фатира дар Интер Майами чӣ хеле барои дуюм бора ба сатҳи пешинаш биромадан пеш месӣ. Ҳамин рӯз дар видеои канали Муҳаммад Гаиров дар ин бора гап задагим бародар. Фикр ақидамо ҳамаша дар ҳамон бора дар бораи Фати дар онҷа гуфтагим ки хубтараш дар онҷа дақиқаҳо пайдо мекунад. Уже ин пацана баргардонда намешавад, барои ки агар баргардонда бешид дақиқа бозӣ дар бозӣ бо Севиля метавонист як хчанишон буда хуб, барои ки ин қадар гол задан ягон амали натиҷабахш накард. Барои ҳамин хубтараш ё Севиля мерава ҳаста бо Турция, Фенербахче, дигар ё ки Саудская Аравия, дигар и уже дар Европа ҳам агар монад дар командаҳои миёнаҳол бо дар ҳамунҷа амри маҳолае ки дар ҳайати асосӣ бозӣ кунад. Даже агар Брайтонда як се бор дуровардан шад, тамом дид ки намешаванд, бошинон наша дар ҷош. Окей, ҳамин академия ака зашта аз зудаи маҳкам кардани Харри Кейн мебарояд. Иҷа гап дар бораи Харри Кейн нестае. Иҷа гап дар бораи вингерӯи Бавария бародаро. Гап дар бораи вингерӯи Бавария. Ки вингерӯи Бавария чӣ хел бозӣ мекунад ва дар кадом ҳолатам. Бо нигоҳ ки ҳамин қабозиёда Мюллер дар ҳайати асосӣ набуд. Бо дар ҳамин бозӣ бо Барселона дар ҳайати асосӣ бировардан шад. Барои ки кис Мусиала травма дошт, баъди травма баргаштагиай оли дар заминае. Барои ҳамин Мусиала дар заминае, барои ки баъди травма баргаштагиай, ин сабаб Мюллер бозӣ кардааст. Чӣ бигӯм, ё Леви Зашиник надорам ку ё сезашта боз мекарда бошанд. Нет, Рафикира Гурерора дар чӣ мондиянд ку дар прави защита монда, ё Леви Зашиник буде, Девиса эс мондаги. Хай Олисей дар ҳолати беҳтарин, хай Паулин опорники дар Фулхем бозӣ мекард, нормальни опорникай. Хай Гнабрияй тамом. Бигем оқа сахтам нест, мешавад. Иншоаллоҳ аз уҳдашон мебароем, барои ки дар иҷа оқам нестае. Ки Гарецкай ки Санияй ам саниш тарсидан дар кӯраки дар заминае. Ва Коман ё вингерӯи ҳастанд ки медонанд бозингароро Зашиникоро титипид мекунанд бародар, барои ки Зашинико уже соф кардагиянд, медонанд титипид мекунанд. Барои ҳамин Зашинико бояд ҳамавақт свежӣ боша ва флигира дониста будонам. Араухо кай бармегарда? Араухо моҳи январда бармегарда бародар. Ой бародаро, хабарора бинен. Реал меган ҳашт кубша вақте гирифтае ки ҳосилоти фарқро кӯтош бозӣ мекард вақт. Биё дар бораи командаҳои дигар кас гап назанем бародарот. Мо худмо проблема Барселона проблема кам дорад ки бо дар бораи проблемаҳои дигар команда гап занем. Мешинем дар бораи проблемаҳои командаи худмо гап мезанем, чах мекунем. Проблемаҳои командаи дигар проблемаи мо нестае.
برای همین اگر سپراتیراتون کردن برادرها نکنین اقورت چپک نکنین پشتی یک کلوب به یک کلوب دیگه اقورت بکنین التماس خودتون با دست بگیرین Musiala buzingari خوبه یا атакующий зирай полношенник. Эфира парту на Telegram. Бардар, эфира ссылкой скачать кардани приложение партагим будро скачать ка. Будро скачать ка без проблем тамошо ка. Араухо ба ҳолати пештараш бармегарда бародар суол дода. Аки мо Ванга нестем, Араухо намедонем. ولی Араухо не то, что ба ҳолати пештараш бармегарда, Араухо қати проблема, қати шартнома дарозкунӣ дорем. Барои ҳамин вали проблемаи Араухо дур дароз мера, барои ки агенти ҳар рон дора, қати агенти ӯ маслиҳат кардан қинда. Мага дона дурои када аз он омад бародар. Акай Муҳаммад Аталанта 100% шанс харид. аз бес ман бозиро мону бода аст тамошо кардан бигирем мохи бародаро. одамое ки ставка мондагиам Аталантаро бозиша ай таҳти дил тамошо доранд ки как бута мухлиси Аталанта ай вақти гора будагиш. ака баъди бозии эфир кун Барселона ғалаба кард чахчах мекунем. баъди эфир бародар саати 11 мешавад. мардум ховай бо пагам агарам видео кардан дар кора не коро бисёр барои пагара видеокунӣ осон нест. гуфти шифу қунуд медара. свет надоранд ака агар дар YouTube прямой эфири Барселона ва Бавария монем YouTube жалоб мекунад. YouTube канала удалид мекунад, саҳар мехези бе канали бародар. агар ин кор мешид ҳама дар YouTube прямой эфира мемондан, ягон кас азоб намекашид. ё авторски право дорам. дар Telegram монданам мешад, даже дар Telegram мезанам. барои чи дар Telegram намемонад, сулка мемонад. дар Telegram мешинад, ганда маҳкам мекунад, ганда жалоб мезанад. жалоби безеб мезананд ки канал ба худ намеояд. вообще ҳамин бозии Лейпциг хати Ливерпулам бояд зур бигзара. ҳамон акай Муҳаммад бира хати Лапорте чахчах ка падарналата бафаҳмон. бо нарам пеш Лапорта бага ягон сумбате хубаш намин ҷо ягон бишинем. Барселона агар скоростной бозӣ кунад, бозӣ беҳад. Ман боварӣ дорам ай бозии Барселона шумо зиқ нашуд барбаро. бозии Барселона иншолло хуб мегзарад. ака дар бораи Фермин Лопес ягон сухан ки баъд ин бозии Пабло Торре чӣ хеле дар назари ман монандаи бозиш дар Рики Пуч. дар бораи Фермин Лопес бародар баъди травма баргаштагӣ ман якчанд моротиба уже гуфта будам ки Фермин Лопес и чиста камтарак слабитар ранги гавия, фаҳмидӣ? чиста ранги амои характераш, бозиш, ҳамин даже манераи ҳамин бозишам агар нигоҳ кунӣ, ранги ҳамун гавия. просто камтарак систар ай гавия. дар бораи Пабло Торре чӣ гуфтам? Пабло Торре вақте ки гузаштад ман бозиҳошро тамошо мекардам. хубтар бозӣ мекунад. ин бо дар чанд бозии охирам дидастем ки чӣ хел бозӣ мекунад, чӣ хел моментоша истифода бурда метавонад. Пабло Торре агар дар беста хубтар чем дар аренда доданаш ё ки фурӯхтанаш. барое ки ояндаи Де Йонг чӣ мешавад ҳоли маълум нест. хубтарш ҳамин ҳаяте ки ҳозир дар ползаштаи дар Барселона ҳастай, ҳамин бозингарои ҷавон бестан хубтар, барое ки Пабло Торре метавонад ҳам атакующи ползашник бозӣ кунад,
бернал ки баргарда ё ки касадо ҳасте ҳамин 5 нафаре ки ҳасте ҳамавақт бояд дар барселона бошанд дигар ки барои ки моро дигар опорник дар кор нестем уже хабароям баромаданд ки агар бернал соз шава флик ё ки роҳбарият уже ай опорник розиянд касадо қатъи бернал ҳай мебинем ки бернал чӣ хел бармегардад атак аз бозии Фермин Лопес ё ки бо нархи Фермин Лопес хестед ҳозир Фермин Лопес 50 миллион нарх дорад дар трансфермаркт агар Лапортаро дар кор шавад Фермин Лопеса мефурӯша фаҳмидӣ не ки агар фурӯшашам Фермин Лопесам аз их намешавам барои ки ин бозингари сатҳи баланди ранги ба монанди Педри ба монанди ки бигем Ламин Ямал ба монанди Гави ин хел бозингаре неста чӣ хеле будем ку вақташда Серж Роберто буд ёки Боян Киркич буд ёки дигар ин хеле бозингаронро фурӯшед вовремя фурӯхтан дар кор пул кор кардан дар кор Фермин Лопес яке ҳамо позашникой барои чӣ ман гап задистам Фермин Лопес агар фурӯшан зиқ намешам барои ки Фермин Лопес дар ҳамон ҷое бозӣ мекунад ки Дани Олмо бозӣ мекунад Дани Олмо хеле сатҳи баланд дорад чем Фермин Лопес фаҳмидест мумкин Фермин Лопеса оли таҷриба нараса мумкин таҷриба бигира бо беҳтар айтиша не ки дар Барселона ҳозир дани момент вақти таҷрибагирӣ нест вақти нишон додани хид ва боло бардоштани клуб ва гирифтани ҷоизаҳо бародар умедворам ки дар саволот ҷавоб додам хуб ин фикри шахсии ман буд ин бача бозии Аталанта Селта ин 0-0 рафтасе Бренден Роҷерс тренери Селтик ака мегӯянд холам Барса меян рост боша ин ҳамаш ҳавасмандия ин вобастагии ай Манчестер Сити дора Манчестер Сити дар ҷазо метиҳанд наметиҳанд вобастагии ай рафтани норафтани Гвардиола инҷа якчанд вариантҳое бародаро барои ин пешакӣ ҳичи гуфтан дар кор несте яка чӣ ба 6 набаромад основной состав барое ки чӣ бугум охир Флик боварӣ дорад дар Пеня даже дар он комментариёш дар он пресс-конференсияш гуфт какой прогноз у тебя брат прогноза ман гуфтам ку победа Барселона агар шод ша бугум примерно 3-1 лек ман боварӣ надорам ки гол зананд Бавария акай Мамад ҳамин ба пешгӯии ту дар финали Лигаи Чемпионот кадом даста бозӣ мекунанд ин формати наве бародар ай формати нав ҳар чи шиданаш мумкин ман ягон чи гуфта наметавонам асобина Лигаи Чемпионро ягон чи гуфта намешавад то нигоҳ ки Астон Вилла дар Лигаи Чемпионот чӣ хел бозӣ кардистай ё ки дигар командое ки систана Штутгарта бин чӣ хел бозӣ кардистай хеле ин чизоро пешгӯӣ карда намешавад асобина формати нав дад хотя бы ози як кашфинал дабарем ба мефаҳмем ки бози командо дар кадом ҳолатанд ози ягон чи гуфта намешавад ки дар финал бозӣ мекунад ки не ҳамин Гюндаган чӣ гуфт зря рафт не нормально рафт вовремя рафт позашта и так тапид буд зачем Гюндаган нам бо маоши баланд Гюндаган дар Манчестер Сити бозишу ха начаспидистай мо дар уже гави соз шидагиай уже Френки де Йонг баргаштагиай уже гуфти гапо Касадо дорем уже Дани Олмо дорем хаята кушиай Дани Олмо кира дорем Фермин Лопес чӣ дар корем буда он сағиро бозӣ кунад бо маоши пастар ака ҳамин савол дар ҷавоб битен чӣ ба ПСЖ айсаби расходи калон ҷазо намета на мухлиси Барса ҳам ПСЖ барои ки ПСЖ спонсори калон дора ва Алхилайфи одами УЕФА десте ӯ коргари ҳамонҷа кор мекунад барои ҳамин вақте ки гап дар бораи Суперлига мерава Алхилайфи диёнагӣ мекунад ку мо дар ҳамин ҷа бозӣ мекунем аз ҳама беҳтарин УЕФА Лигаи Чемпионат одамое ки рафтаниянд ва ё проблема доранд ита ота короче ин одами чизе барои ҳамин Манчестер Сити ози як командаи дигаре буд кимка уже ҷазо шуда буданд аноним салом алейкум акай Муҳаммад ака сабаб чӣ бошад ки шеси нест аст дафта бародар ҳазор раҳмат барои донати кардагид ба savol дар мехе ҷавоб метавонем ки ҳоли ҳозираш да шестнира дар хеле бозиҳое ки ҳаста фикри ман қатъи
Bavariya yoki El Clasico namedure puştê bisanîşe baro ki î çand qedar dar darvoza nabud bozî nemekard oremî hiç kanamedune ki dar kadom holat bargaşte va diyîmiş ki стиле ки Барселона дорад шестни ба почаш туп қатӣ хуб бозӣ карда наметавонад. А вақте ки Барселона дар ҳамун дарвозабони даркуре ки кам-кам ба туп бозӣ карда битавонад. Хай аки Пеня ба монанди Тер Штеген нест, ине ки хатиби бо и тарбиятгирандаи Барселона ва бо по бозӣ карда метавонад. шестни наметавонад бардоро. Мумкин як сабабаш ҳамин боша. Баъд сабаби дигараш ҳамон ки ҳозираш даи бозие несте ки милиш нама ҳам бошу сараш наметавонад даи хеле бозӣ. Ки медонад шестни дар кадом ҳолата ҳеҷ ка намедонад. Фақат занаш медонад. Барселона защитникҳо Кунде сустара. Марча ту бозира через TikTok тамошо мекунӣ? Ман намедонам. Кароматло Ҷурабеков. Чихе Кунде сустай. Ту агар будруи лайвскор бин Кунде дар ҳар як бозӣ оценкаи чихелӣ мегира. Баъди единственный бозингаре ки ҳозир дар ҳамин Барселона защитникҳо мода маҳқулай Кунде барое ки чашм нарасадаш ту ҳолати зур биромадааст. Ганда зур бозӣ кардааст бародаро. Фаҳмидӣ? Реально гуфтаистам, худо чашмш нарасад. Иниго Мартинес нормальный бозӣ кардааст. Хай Иниго Мартинес ҳол мебинем ки бар зидди Бавария Эл Класико чӣ хел бозӣ мекунад. Кунде да ягон савол нест. Кунде қатъи Ламин Ямал да ҳамон краи нормальный бозӣ мекунад. Ва якчанд ҳолатҳои Кунде лучши Балде блин. Кунде кроссое ки ӯ мепартояд, пасои ӯ метия, прострелои ӯ мекунад, Балде дар ҳаётиш карда наметавонад. И бо Кунде центральный защитнике ки правый защитник бозӣ кардааст. Барои ҳамин савола дига нагӯ. Бародар, дар бораи Кунде. Рафиня. Не, бародар мега ки дар бораи Рафиня гап зан. Рафиня бародар баъде ки капитана дода шавад, капитани дига эҳсосот дига мешавад ку Рафиня уже хича уже ёфтагиае. Фаҳмидӣ? Бозиш пеш рафтааст, уже худаш фаҳмидааст ки бозиш пеш рафтааст. Баъд бо хичам интервю дода буд ку пресс-конференсия пеш аз ин бозӣ Бавария пресс-конференсия буд ку якчанд суолаш дод дар барсатиҷи ма пресс-конференсияро барои ки перевод мекунем мепартоам. Барои мурдаҳо, барои шумо охе чиба намехонем? Чиба намехонем? Бо магарам он пресс-конференсияи ҳамуро ма ба голосовой запис кунем ки шумо гӯш кунед. Хонда намефурад то чишмотон. Хабе ма нақл кунем ака. Рафиня дани момент бозиёш хуб шида. Мумкин аламаш карда боша, барои ки вақте ки дар пресс-конференсия саволаш додан ки тра типа сахт нарасид вақте ки Нико Вилямса харидани будан, аки тра перепухн карда будан дар Саудовская Аравия фурӯшам. Фаҳмидӣ? Гуфт чӣ хел сахт намерасад? Сахт мерасид. Сахт мерасид. Барои чӣ сахт намерасид? Акмак бо образна гап заистам, гапҳои ҳамуро фаҳмидӣ? Алам мекард мегуфт вақте ки номере ки ман ҳоли дар дастаем номери 11 номери 11 чӣ будан бо фотошопо мекардан Нико Вилямса истифода мебурдан ба рақами 11. Мегуфт ки мара алам мекард барое ки ман дар Барселона бозӣ мекардам, тамоми ҷон намедодам, мегирифтан рақами 11 дар Нико Вилямс мезадан ва хабарҳо дар бораи ман бисёр буд ки типа единственный бозингаре ки ба нархи калон фурӯхта мешавад дани момент дар Барселона ҳамин Рафиня. Барои ҳамин фурӯхтанаш дар кора, штоби Нико Вилямса бихарам. Мега қарм кард. Мумкин ҳамин сабаб бошад ки бародар ки қарж кардагӣ бозии хуб кардааст, меҳнат кардааст дар ҳамаи ҷо. Ман гапш надорам, реально гапш надорам. Ака чия футболи Лигаи Чемпионҳоро дар канали варзиши Тоҷикистон нишон намедиҳад? Дар бораи Тоҷикистон намедонам бародар, честное слово. Ака ҳамаш дар дасти Аллоҳ. Яке папал шава 8 бузана туй мешавад. 8 бузана туй гапаё чишо бара 20 видео мекунам дар канали Барсатиҷӣ. ман око тамошо мекунам. Бародарое ки дар Россия қарор дорем, ака 350 рубл ёки 450 рубл ӯ пуле нест ки амуро да як шаварма мехӯрем. Да як моҳ мешинем бозиёро бе ягон чиз тамошо мекунем. Око спорта скачат кунем, аплатит кунем, тамошо кардан бигирем. Ака ҳами капитани дуюми Барса Араухо, Де Йонг, Педри баъда чихе ҳоли Рафиня? Чихе ҳоли Рафиня?
آخه پیش رفینه با فکرم گاویای. او گاویای. گاویای برای گاوی که در میدان بود برای می رفینه ده بود. اونجا کاپیتان ها دیگه خیلی رفتگی ترشتگی نه. بعد اراوخوای. بعد فرانکی دیونگ بعد پدری. بعد уже дальше با میره آدمایی که چند قش بازی میکنن. همین در بارسلونا چه خیلی در اسپانیا واپسی چه خیلی در اسپانیا کاپیتان انتخاب میکنن که کدومی که در کلوب بیشتره همون کاپیتان کمانده. در انگلیس و در دیگه جای خیلی نیسته. در انگلیس کدومی زوره همون کاپیتان کمانده. جوابنامه چیه بچه‌ها؟ کدوم сообщение شما رو بخونم برادر جوابنامه چی میگه؟ اینجا یک غلط сообщение چشم در کدومش میغلطه. اگه همه آدمایی که سوال دادن اینا будураин саволотунро барои савол додан навистагия комментария закрепите. Ҳамин Комилон Содиқов чӣ савол дода? Ма бинам аме. Некунде. Чени Серхио Роберто наметона. Эт кайфӣ будай бародар. Ака як савол ба ту мумкин аст. Савол додан мегирем бародарои эфир барои савол додан бо чӣ мепарсӣ ки мумкин аст мумкин нест. Чанд командаи мухлисин? Дили ма да як команда додагия Барселона. Ау дигарош ҳаста просто симпатия дорум фаҳмидасин? Симпатия. Симпатия ну типа бозиёшон маъқулай. Ну ки чихе симпатия пайдо мекунад вақте ки як дастаро тамошо мекунӣ да. Ана вақте ки дар Рома Тоти бозӣ мекард, ай пишти Тоти Ромаро дастгирӣ мекардам, барое ки бозиш маъқул буд Тотиро. Легенда император. Баъд ки Тоти ки завершид карьера кард, нофшота ки дил мемонад ауҷа фаҳмидасте? Дил мемонад, баъд симпатия пайдо мекунӣ, баъд тамошо мекунӣ. Ин маъноиро надорад ки ту мухлисӣ мекунӣ. Ҳо агар Барселона қати Рома биғалта, ман Ромаро дастгирӣ намекунам, ман Барселонаро дастгирӣ мекунам ки агар Рома қати Реал ё қати агар дастаи дига бозӣ кунад, қати Милан ё, ман Ромаро дастгирӣ мекунам, барое ки симпатия даҳамои бародар. ҳаста Лестер Сити вақте ки афсона кардан дар Ла Лига мегӯям дар Премер Лигаи Англия, ай ҳамон вақте симпатия дар Лестер Сити дорум. Бисёр командаҳо ҳаста ки симпатия дорум. Барои ҳамин симпатия дору бисёрам гуфтагам. Дил да як касае. Дил да Барса тиҷиай. Фаҳмидастин? манам ҳамқадар мухлиси Барселонаам ба пеш Барса. Саволо хато шудеса. То Эл Класикоро бародаро бо прямои эфир гап мезанем, мо дар бораи Эл Класико адени гап мезанем. Ҳозираш дар бораи Эл Класико гап намезанем. Бовар кун ака мухлиси Бара не ки бозиён против Бавария намешавад. Чӯта Бавария хеле кам мешавад. Снатла бравай хадаш музана бахиле вай тақдир да хадаш боша. Ака милиова чиқа бахиле намега бегарди хадаш ягон та дига гол занам. Ну нападаишои девятка ҳамин хелан хислати бадӣ доранд. Не хай кори ва ё голзанӣ ӯро фаҳмида мешавад. Ва ё снайпер мегам, ва ё ҳамун чушмошон фақат ҳусини ҳамун чиздан. Ана дарвозадан барои ҳамин ёро фаҳмида мешавад. Ё плеймер ки набошанд ки бинан уша савол бутан иша. Теҷе Комронча. Ассалому алайкум. Мо бо шумо ширкати Барса Тиҷи аками ширкати Барса Тиҷи аками бозира ма оби забиёд се боше гирифтам гузара 58,000 мезанам. Менина чӣ хелае? Тотал больше се оби забиёд се больше. Мегзара. Ранге ки мегзара. Мегзара бародар. Оби забиёд чак намедонам Бавария гол мезанам ки
Total больше мешает сетап. Ама сев як меша бози, ама значи гӯё мегзара бози. Прогноз ма сев як е. Як савол ака шумо ай чанд солагӣ мухлиси Барселонаем бародар? Ман бародар 94, 95, 96, 97, 98, 99, 2000, 2002. Ай 8 солагӣ мухлиси Барселонаем. Вақте ки Ривалдо бозӣ мекард соли 2002. Вақте ки Ривалдо бозӣ мекард, ай ҳамон вақт ман мухлиси Барселонаем. Вақте ки футболкаи Ривалдоро доштам, аку вақт мо намедонистем интернет набуд, Барселонаро бомба мефаҳмидем. Неки мо Сони бозӣ мекардем ку, Сони 1 бозӣ мекардем. Вақт чӣ хел буд охи? Ҳама Бразилияро мегирифт, ҳама чиро мегирифт. Иш Роберто Карлос, и Роналду зубастик. Ма ки камтар гуфти гапо рум ба Ривалдо монанд буд. Ривалдо дар футболо бозӣ мекардем. Ривалдо ба футболкаи Ривалдо вақте ки Бразилияро футболкаи Ривалдоро харидам, ба он вақт фаҳмидем ки Ривалдо дар Барселона бозӣ мекунад. Ба уже наклейкаҳоро яки дигар чизҳоро гирифтем. Ай ҳамон вақта дили ман дар Барселона мондагӣ буд. Вақте ки уже Ривалдоро Милан рафт, Рома рафт, дигар ҷоҳо рафт, уже дили ман дар Барселона мондак. Барои ки баъди ба бозиҳошон боз соз шидан гирифта. Вақте ки баъд Роналдино омад соли 2005, ба дигар Лионел Месси уже инкишоф гуфти гапо бозиҳош ништияк шид. Гвардиола команда сохт. Баъд уже рафтан гирифт. Дилам хеле мондам ки ай соли таваллудит ман мега, рост мега. Лавушка намонем Барселона бавари офсайд 7 бор кунем. Ай око мешава ака Де Йонг 37 миллион зарплата мегира, Левандовски 32 миллион мегира. Меган ростай не зарплатаи ки Де Йонг камтар дига хелае. Вай уҷа кору борошон аҷилабалошон дига хелае. Вай ними пулаш дига ҷо мера уро фаҳмида намеша. Барои ки вақте ки Де Йонга хича савол дан ки тамоқа пул мегирӣ, меган не дурӯғ ай. Ман қа пул намегирам. мега ки ман мухлиси Барсаём, бачам ай Реал. Ирӯз бачам мара гиронне ки боя малда симпатия дорад. Бародар, хил мухлиси Барселона бошӣ, бачат ай Реал, уро бача нагӯ, уро рост биги бар, дедон дабти бародар. Ай шӯхия ба дил нагирем бародар. Ака маънои виска чие? Виска Барса, виска Каталуния? Ну типа ман даш маънош намедонам, ту гуфти маънои да ёдам зад. Бародар зинда бошӣ, ай 2010 мухлис Барса. Ман ҳамиқа мегӯям ки Барса ба пеш, не ки ранги тоҷикии худмо наравем шаҳри Барселона издивоҷ кунем Барсаро. Ака як элҳон куштой бародаре ки балишки Барселона вар Матч ТВ скачат кунанд, ҳама вақт ҳама футболоро тамошо мекунанд, бесплатно тамошо мекунанд, 40-30 рубл аскон. Охи бародар, ман миллион бор дар телеграм каналҳо даҳо бор гуфтам дар ки Вармач скачат кунанд. Вармач накунанд, айби ма чӣ бародар? Ака кай мерави шаҳри Барселона як филм мекардӣ? Иншоалло нияту да аст, виза бигиру меравам. Аталанта рид. Хай ставкора сузон Аталанта. Аталанта рид. Бародаро ставка мондаган сухтаган. Канисте бозӣ Барселона. Ака стадиони Барса кай полн соз мешавад? Меган моҳи январда соз мешавад ку? Кома таҷик як беақла дар музеи Барса Реала таъриф дорад. Гапои зур мезанем да. 90% голои Месси, Суареза, Серж Роберто, Хати, Жорди Алба пас додагианд. Медонем. Комрон Содиқов 90% голи Месси ва Суареза ту сафсата хондесӣ, чӣ хондесӣ? Ту агар ҳамин Серж Робертора пасоша бугӯй,
мумкин дар Месси намедонам 10 та дудагие ки дудагӣ нестай. То чихе Серж Роберторо гуфтеси ки ай кунде да зурай. Серж Роберто даже правый защитник нестай. Серж Роберто ползащитник и қевай правый защитник истифода бурдагиан. Вай защитара вообще наметавонад Серж Роберто. Лично ма Серж Роберторо бозиёш аввал тамошо кардагим. Правый защитник ай вақт ки ҳамун шидаге край ҳамун фақат шикоф буд, ғор буд. Чӣ гуфтеси ман намедонам, хадмат спорт кардисти. Агар Реал ақати Алмерия бозӣ кунам, Алмерия бале чӣ мекунам. Акасози хуби ман регистрация карданаш натонистам. Объяснить как. Регистрация чира? Регистрация накунем дар Вармач. Регистрация дар кор нест. Да варзиш намедонам бародарон нишон метиҳан наметиҳан. Ина да око рафтесте бародаро, ина окуда рафтесте. Чақ. Окоро дидем? Око. Бозиро тамошо мекунем. Ина Ламин Ямал. Будем пешай бозиҳо гап чап мешавад дар око. Маслиҳат мекунанд, чақ мекунанд. Тамошо кунем. Хай бародаро, ман бихезем барам теорӣ бинем, охи ягон пистаака, ягон мавъизака, ягон чизаке дар пешакамону моқи тамошо карданда бо агар ҳаваса кунам мавъизи сиёҳ бихӯнам ки қандам баланд нашава бо. Барои ки Илҳом Иноятов дар телеграм канали ма бинавис мефаҳмонам та. дар ноутбук ба чӣ программа тамошо кунем? Око. майли бародарои панотон ба худо, боқӣ дар панои Аллоҳ бошен. Одамое ки дар телеграм канал подписатсия кардагӣ нестем, будурем ки далши гапу чап дар телеграм мерава бародаро. бо насиб боша яке чӣ дод бозира дар пага видео мекунем агар Насринёз